Салом дӯстон, шумо дар канали Физио қарор доред. Ба видео лайк мон, обуна шав ва ҳатман зангуларо пахш кун, то ин ки аз видеоҳои ояндаи мо бехабар намонед. Видеои имрӯзаи мо дар бораи кӯдаки 7 солае меравад ки дӯсти худро ҷарроҳӣ кардааст. бовар намекунед агар гӯем ки Акрит Пранъясвал дар 7 солагӣ бидуни маълумоти тиббӣ амали ҷарроҳӣ гузаронид ва ду ангушти пас аз сӯхтор ба ҳам часпидаи дӯсташро ҷудо кард. Табиби хурдакак фурсатро ғанимат дониста ангуштони ба ҳам часпидаро бурид, поккорӣ ва дору дармон кард, ки аз мушкилтарин бахшҳои ҷарроҳии муосир ба шумор меравад. Акрит баъди чунин қаҳрамонӣ якбора машҳур шуд ва дар 12-солагӣ донишҷӯи донишгоҳи тиббӣ гардид. Баъди 5 сол дараҷаи магистриро дар ин соҳа ба даст овард. Номбурда ихтисоси химиятерапияро интихоб карда, мехоҳад ба ҳазорон касоне аз саратон ранҷ дида ёрӣ расонад ва давои онро ёбад. Дар видео лайк мон, обуна шав ва ташаккур барои диққататон.